Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Бишкек. Саломатиҳо чӣ хел ҳастанд? Корҳо чӣ хеланд? Мешавад нақд, раҳмат. Бишкек чӣ хел кор даромадед? Чӣ кор мекунед? Акнун муфассал оғоз мекунед. Кай рафтед шумо Бишкек? Бишкек ба ман соли 2017 омада будам ба программаи ба донишгоҳ АУЦА, Американский университет в Центральной Азии, тоҷикиш ба донишгоҳи амрикоӣ дар Осиёи Марказ. Дар инҷо ман ба хондан омадам. Аз он сабабе ки вақте ки экзамен супоридем, экзамен дисквалификатсия шуд. Намедонам аз чӣ сабаб буд. Вақте ки мо экзамен нестем, мо ҳамаи ҳар як партаба як одама шида будем. Лекин намедонам барои чӣ кори ман бо кори як дигар одам як хел баромад ёки чӣ шуд ёдам ба не. Аз ҳамин сабаб ман аз курси як дохил шуда натавонистам. Дар он вақт ман курси якум дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд мехондам. Факултети шарқшиносӣ, забони хитоӣ, англисӣ. Баъд ман фикр кардам ки ба программаи подготовка тайёркунанда дохил шавам. Дар инҷо яксолина программа аст ки шумо тайёр мекунад барои дохилшавӣ. Ба вай программа фарқ надорад шумо курси як ҳастед ёки чӣ шуд. Аз он сабабе ки мана қабул накардам, ман фикр кардам ки нағз мешавад ба ҳамун программа раваму дохил шавам, чунки вай программа стипендияи 5 сола дошт. Ва ин барои ман нағз буд ки чем як сол дар Тоҷикистон пойда баъд даромадан ҳуҷи ҳамин программа ки раваму стипендияш агар 5 сола гузарам нағз мешуд. Барои ҳамин ман ин программаро аз сар супоридам. Программа қабул шуд. Стипендияи аз тарафи Сафоратхонаи Амрико ба 5 сол, 1 сол тайёр подготовительная программа. Баъд аз ин 4 соли дигар донишгоҳ. Қабул шудем. Баъд 2017 дар августи 26 ёки 27 буд, ёдам ба не, дар ҳамон вақт омадем. Хондана дар инҷо сар кардем. Ҳозир уже курси 4 мебошам. Дирӯз диплом ташкил шуд. Ҳамаш нағз гузашт. Худо хоҳад 11 выпускной и баъд сони дальше уже ҳамин ки инҷаям хонданам адом мешавад. ихтисосатон чӣ аст? Вақте ки ман инҷо омадам, ман ба политика даромада будам. Барои международная и сравнительная политика. Ин получается международные отношения и политика. Ҳарду факултета яктакадаги инҷа международная и сравнительная политика номаш. Дар онҷо хондана сар кардам, ба ман маъқул буд ва рӯз аз рӯз шавқи ман аз ин камтар шудан гирифт ва вақти ман даромаданам худам точно сахт шавқи зиёд надоштам. Ман ҳам ту фикр кардам ки медароям, баъд агар точно маъқул нашавад ба дигар факултет мегузарам. Барои он ки дар инҷо Американский университет аст ва бе ягон
проблема, шумо метавонед дар кадом курс бошед ба дигар факултет гузаред, чунки мо дарсҳое мегирем ки ҳамаш ба ҳама факултет як хел аст ва ба дигар дарсҳо бошад. Агар шумо кадом аз шумо ба мақбул бошад, ҳамона выбор мекунед. Барои ҳамин курси ду будам, факултети политика дар он ҷо ҳоло ҳам мехондам. Фикр кардам ки Франсия баравам, бинам, чунки дар он ҷо меистад сайнсҳо. ҳамҷо ба программаи обмен ҳаст инҷа. ҳамҷо ба рафтам Франсия бихондам, чунки проверка кардам ки ман ба точно политика мақбул мешавад ё ки намешавад. Фикр кардам ки дар он ҷо равам агар шавқи ман зиёдтар мешавад. Ё баъд бо карантин буд дар он ҷо. Ман вақте ки рафтам карантин нав сар шуд, ковид 2020. ҳамҷоанда бисёр фикр кардаму баъд гузаштам ба телевидение, кино, визуальное искусство. Ин факултети кинорежиссура мебошад. Ман аз аввал ҳамин факултет дохил шуданӣ будам ва дар он вақт камтар тарсидам, ба фикрам надаромадам, чунки падар модар ман фикр кардам ваҳо намегӯянд. Баъд зиёд дигар гапҳо буд, аз ҳамин сабаб ман надаромадам. Гуфтам хайр мебинем агар чӣ политика мақбул мешавад намешавад. Баъд ҳамин сабаб хел шуд ки ман ҳозир курси 4 будам. Вақти сари курси 4 уже официально дигар факултет гузаштам и ҳозир получается выпускаюсь из телевидения, кино и визуальное искусство. Шумо ин тараф гузаштед, пушаймон нашидед ҳозир? Рости гап не, ман наоборот сахт хурсанд будам вақте ки документ навистосӣ будам, чунки ин беҳтар чем китобу иншою навистану ҳамин кор ба он чизе ки шумо ба мақбул нест, шавқи худатон нест, ҳамон кора кардан чем вай шумо ба шавқитон будагӣ хонед беҳтар. Манам аввал фикр кардам ки 2 соли дигар монд, нақз мешавад агар ҳамин политика тамом кунаму баъд сони магистратура ба дигар факултет ҳамин чӣ ки шавқам бошад ҳам ба даром гуфта фикр кардам. Баъд сони калам зад ки ин факултет ҳарду дигар направления дорад. Агар аз аввал нахонед, агар шумо ба баъд сони дар магистратура сахт мушкил мешавад. Барои ҳамин мушкил мешавад. Барои ҳамин дар он вақт сони элиш кардам. Масъалаи кор чӣ хел аст? Дар куҷо кор мекунед? Ҳозир чӣ кор мекунед? Вақте ки сеюм курс будам, мо дар он вақт нав баъд аз карантин нав дарсҳо офлайн сар шуд инҷа. Январ ба инҷа омадагӣ будам 2021 соли гузашта. Пеш аз ин ман дар организация молодежный совет C5+1, ин организациое ки бо студентҳои аз Осиёи Марказ ва Афғонистон кор мекунад. Студентҳо дар он ҷо ягон социальные проблемы решают через проекты. То есть проектҳо мекунанд ки социальные проблемаҳоро ҳал мекунад. Мушкилоҳои иҷтимоӣ. Да. Дар он ҷо ман аввал волонтер будам, баъд сони сол аз сол ин организацияам калонтар шудан гирифту. Сони 2021 ҷой кушода шуд барои кор. 2 та ҷой кушода шуд. Якташ alumni manager, ин получается одаме ки бо одамҳое ки аз организация волонтериро тамом мекунад, выпускники организации, бо ҳамон одамҳо кор мекунанд. Ва дигараш бошад SMM менеҷер буд ва так как ман уже дар он вақт сар кардам кинорежиссура хондам, ин камтар ҳардуш сфера як мебошад ва ба ғайр аз ин ман бо проекти худам кор кардагӣ будам. Баъд фикр кардам ҳамин кор бисупорам ва ин аз организацияи американское консульство для ҳамин проект рафта истодааст. Баъд ҳамин получается партофтам резюме, интервью шуд. Баъд аз ин ман ба кор қабул кардам. Получается официально работаю
на организацию Американское консульство для международного образования. Ҳам кор, ҳам дарс душвор нест, а? Рости гап, соли ҳамун вақте ки ман кор ба дар омадам, ин синфи курси се будам, вай сол март кор сар шуд. Сараш ба 2 моҳи аввал, вақте ки ҳам дарс, ҳам кор буд, камтар барои ман мушкил буд, чунки ин кор на постоянную основу, то есть на полный рабочий день, 8 соат дар як рӯз. Чӣ хеле ки мо мехонем, ҳамин хеле ки ҳамиқа вақт барои кор зарур аст, ва лекин дар он вақт мо онлайн кор карда будем. Барои ҳамин ва ё розӣ буданд ки ман метавонам ҳам дарс хонам, ҳам кор кунам. Вақте ки ман нав кор ба дар омадам, дар онҷо проектҳо зиёд буд ва барои ҳамин камтар барои ман мушкил буд ки ҳам дарсу ҳам корро дар як вақт тез давом диҳам. Лекин пас аз як моҳ ҳамаш камтар манам уже фаҳмишам дигар шуд, тайм-менеджмент ҳамаша нахтар фаҳмида уже, получается, построил себе план, по которому я буду работать, ва ҳамин план киштагиам ки дальше уже нағз кор карда рафтам. Ҳозир бошад ҳам дипломная работа буд, ҳам хондан, ҳам проект, ҳам дар ин кор. Ҳамин соли ҳамин семестр, то есть ҳамин ним соли ҳамин хеле корҳо зиёд буд, слишком зиёд буд, ман мегӯям. Лекин благодаря тому, что я уже с прошлого года работаю, то есть барои ман камтар уже мушкил буд кор зиёд бошадам. Донишгоҳ тамом шуд, қай кор давом дорад? Давоми ҳаёт чӣ мешавад? Хонданро дар зиндаи магистратура идома медиҳед ё ин ки ватан меоед? Ҳозир кор мекардагии ин организация контракт то сентябр аст. То есть баъд аз сентябр ман метавонам бо дальше давом диҳам корро ба ин организация. Лекин ман ба Тоҷикистон меравам, чунки ман бояд дар баҳор ба Франсия равам. Июлба барои иштироки дар як программа. Аз ҳамин сабаб ман ҳозир точно чӣ мешавад гуфта наметавонам, барои он ки маълум нест. Ман аз Франсия ба Тоҷикистон мебиём, баъд аз Тоҷикистон бояд ба Қирғизистон биём, агар хоҳам ки ҳамин корро давом диҳам. Конечно, ман ба ин кор маъқул аст, мехостам ки ҳамин корро давом диҳам, лекин так как ҳозир ҳама ҷо офлайн, проектҳо ҳам офлайн, ман бояд дар ин ҷо бошам барои кор кардан. Ба фикрам омада наметавонам, чунки ҳозир барои онҳое ки студент нестанд, мумкин нест барои Қирғизистон омадан. Ҳозир вазифаи шумо дар ҳамин лоиҳае ки кор мекунед чи аст? Получается PR-менеджер, SMM-менеджер, работа с социальными сетями. Инстаграм, Фейсбук, ҳамин страница. Ва вақте ки проектҳо мешавад, мо дар он ҷо бояд бошем, сурат гирем, видео снимат кунем, монтаж, ҳама ҳамин вазифаҳои медиа задачи выполняются нами. Ва дар он ҷо як гурӯҳи одамҳо ҳаст, ки онҳоро ман бояд бо ҳамроҳи онҳо кор карда ва онҳоро пеш бабарам. Дар умум дар Қирғизистон таҳсил, кор, зиндагӣ ин душвор нест? Барои ман рости гап душвор набуд. Донишгоҳи мо яке аз душвортарин ба ҳисоб меравад ва агар шумо бояд дарсҳои нағзро хонед, бо муаллимҳои нағз ҳамсӯҳбат шавед, ҳамаш нағз шавад, шумо ям метавонед бе ягон проблема ҳамашро давом диҳед. Дар донишгоҳи мо ҳастанд, мисол мо худамо метавонем аз кадом профессор дарс гирем, кадом дарсро гирем дар дасти мо аст. Мисол ҳастанд профессороно ки сахт строгӣ, ҳастанд онҳое ки на он қадар строгӣ, например. Ва худатон выбор мекунед чӣ қадр строгӣ одамро қабул кунед дар аввал. Ҳамон қадр ба шумо осон мешавад барои давом додан.
ва ҳамин вақте ки дарс отар шуд, ман якчанд профессорҳои нақс таърифиро рубрик карда гирифтам ва донишҳое ки аз онҳо гирифтам барои ман сахт ёриовар буд ки дар давом уже хондам. То оне ки кор даромадед, яъне то сеюм курсӣ, зиндагӣ аз кадом ҳисоб таъмин мешуд? Яъне хурду хӯрок, сару либос ҳамин. Чӣ хеле ки ман дар аввал шумо гуфтам, ман ба инҷо бо стипендия даромадам. Ба маънои он ки хондан бепул ва так как у нас есть донор, барои мо стипендия ҷудо карда шудааст, ки он мерасад барои хондан, хӯрдан, даже чанд кам мемонад. Яъне мушкили иқтисодӣ набуд? Вообще набуд. Ва аз падар, модар ҳам мо ягон бор пул напурсидем вақте мехондам. Чунки стипендия ҳамаша ба ҳамаш нағз мерасад. Масъалаи омадани Тоҷикистон кай буд? Яъне охирин бор кай омада будед Тоҷикистон? Охирин бор ман соли гузашта 13 май барои документҳои кориро теорӣ кардан рафта гирдам. Банковский счёт кушодан, дигар корҳо ба. Шумо дар хобгоҳ местед? Аз сари вақт ман дар хобгоҳ будам ва баъд уже бо дигар бачаҳо, ҷораҳо мо квартира снимат мекунем ва алоҳида зиндагӣ мекунем. Ҳамхонаҳои шумо тоҷикҳо ҳастанд? Аввал тоҷикҳо буданд, баъд ҳамин сол ман бо дигар одамо истодам, аз Франсия мебошанд, бо як бача. То есть духонагӣ мо ҳарду зиндагӣ мекунем. Бо тоҷикҳои худамон рафтуомадтон чӣ қадр аст дар Қирғизистон ва умуман вомехӯред, суҳбатҳо ҳаст? Да, ҳамаш ҳаст, ҳамаш нағз. Вохӯриҳо бисёр аст мобайни ҳамаи студентҳо. Просто аз он сабабе ки ман ҳам кор мекунам, ҳам дарс мехонам, иқа вақти зиёд надорам бо ҳама одамо бисёр вохӯриҳо кардам ва лекин вақте ки ман холӣ мебошад, ман ҳар фақат ҳаракат мекунам ки ба онҷо бо ҳар одамо равам. Масъалаи иҷора ва хурду хӯрок гарон аст? Гарон аст? Қимат аст? Ба фикрам як хел мебошад. Ин чӣ хеле ки дар Тоҷикистон аст, дар инҷо ҳам хел қариб аст. Фарқи зиёд надорад он қадар. Шумо бо баъд ҳамин ба қарибӣ нархҳо валӣ шуда гирифтанд. Барои ҳамин ман на он қадар оз медонам ки дар Тоҷикистон чӣ хел, дар инҷо чӣ хел. Ва пеш аз ин дар ҳамаи нарх як хел буд. Ва баъзе чизҳо, мисол дар Тоҷикистон камтар қиматтар аст, дар инҷо камтар арзонтар аст ва ҳамин хеле дар инҷо баъзе чизҳо қиматтар, дар онҷо арзонтар. Хеле вақтошон ҳаст. Шумо дар берун мехӯред ё ки дар хона ягон чиз пухта мехӯред? Вобаста аст аз ҳафтаи мо чӣ хел агар сахт бисёр корҳо бошад, дар донишгоҳ мехӯрем ё ки дар берун. Агар вақт зиёдтар бошад, мо ҳаракат мекунем ки бо ҷуръам ягон чиз ҳамроҳ пазем. Ё ки вай ягон чизе ки дар Франсия мехӯрам, вай мепазад, чтобы мы попробовали, ё ки ман ягон чизе мепазам, ки аз инҷо медонам, ё ки аз интернет ягон чиз мебинем мепазем. Хӯроке ки шумо аз ҳама зиёд хуб пухта метавонед чӣ аст ва тоҷикӣ? Гапи рост ман на он қадар хӯрокҳоро пухта метавонам. Лекин яке аз онҳо ани тоҷикӣ бошад, қуртоб мебошад. Чунки ман бисёр аз Тоҷикистон нону дигар чизҳоро оварда ба ҷураҳоям пухта гирдем. Барои ҳамон яке аз хӯрокҳое ки ман бисёртар пухта гирдам ҳамин мебошад. Хӯрокҳои мо ба он ҷураи фаронсавитон писанд меоянд? Да,
На танҳо ӯ ва дигарҳоям буданд, ки барои онҳо ман пухта дидам. Даже Франсия вақте ки рафтам, ман дар он ҷо бо оила зиндагӣ мекардам. Барои онҳорам пухта дидем ва ба ҳамашон хеле мақбул мешуд. Ва нависта мегирифтанд, ки штоби барои дигар ҷураҳояшонам якпасанд. Чунки пухтани қурутоб на он қадар мушкил аст дуруст. ва на он қадар чизҳои зиёд дар кор аст барои ҳамин ҳамаро мақбул буд. Дар Фаронса чака буд? Не, ман қурут гирён будам аз инҷо ва дар он ҷо мисли сметана чиз доштанд ва камтар ҳам истифода бурда. Чунки ёдам ҳаст, дар хона вақте ки мо қурут надоштем, сметана бо намак истифода мебурдем. Чака мешавад. Да, мисли чака мешавад. Ман инстаграми шумо дидам ва онҷо шумо ишора кардед, ки барои дар донишгоҳи амрикои Осиёи Марказӣ таҳсил кардан кӯмак мекунед. Ҳамон кӯмак чӣ хел мешавад ва он пулакӣ аст, бепул аст, чӣ хел аст? Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Дильшот, и я веду блог об образовании за рубежом. И сегодняшнее видео будет посвящено Американскому университету в Центральной Азии. Именно я расскажу о том, какие шаги нужно выполнить для того, чтобы поступить в данный университет. Поехали! Для тех, кто не знает, хочу напомнить о том, что АУЦА — это единственный американский университет в Центральной Азии, и он находится в Кыргызстане, города Бишкек. А также университет в партнерстве работает с Барт-колледжем, который находится в Нью-Йорке, и по окончанию данного вуза вы получаете 2 диплома. Один американский от Барт-колледжа и один кыргызский. Ну и кроме этого у вас будет ряд возможностей учебы за рубежом, участия на конференциях, международные программы и так далее. Поэтому обязательно подавайте заявку, если вы хотите учиться в этом университете. Так давайте же перейдем к сути данного видео. Для того, чтобы поступить в АУЦА, нужно выполнить 3 простых шагов. Первое, это, конечно же, нужно будет сдать экзамены. АУЦА, в отличие от многих других вузов в Центральной Азии, дает вам 2 возможности. Первое, это, конечно же, сдать официальные тесты. Это TOEFL, IELTS, SAT, ACT. И второе, это сдать сам экзамен, который университет организовывает ежегодно. О том, сколько баллов нужно набрать по официальным тестам, вы можете посмотреть здесь и обязательно запишите, если вы планируете сдать данные тесты. Я расскажу, какие экзамены организовывает сам университет. До 2020 года университет организовывал экзамены ежегодно во всех центральноазиатских странах, но из-за пандемии, из-за коронавируса они сейчас проводят экзамены онлайн. Поэтому неважно, где вы находитесь, у вас есть отличная возможность бесплатно проверить свои знания и подать заявку в этот университет. Экзамен АУЦА состоит из 3 частей. Первое — это английский язык, второе — это математика и третье — это сочинение. Для английского языка вам нужно будет сдать грамматику и чтение. По грамматике у вас будет 40 вопросов, и на это 20 минут, а по чтению у вас будет 50 вопросов, и на это вам дается 55 минут. Да, я согласен, времени вам дается очень мало, но вы должны иметь в виду то, что вы будете учиться в американском университете, и для этого вам нужно хорошенько знать английский язык. А второй частью экзамена является математика. Вам дается 20 вопросов, и у вас на это 60 минут для того, чтобы решить эти тесты. И следующее, последнее, вы сдаете сочинение, вам дается 3 топика, вы выбираете одну из них и пишете свое мнение. А на это вам дается около 60 минут. В общем, экзамен длится 3,5 часа, и посередине каждой секции вам дается где-то по 10-15 минут, чтобы вы немного вышли на улицу, возможно, подышали свежим воздухом и так далее. Как только вы сдаете экзамен, результаты выходят обычно в течение 7-10 дней. Если вы получили достаточно баллов, поздравляю вас, а если вы не набрали достаточное количество баллов, то не переживайте,
вы можете сдать экзамен еще 3 раза, то есть у вас в общем есть 4 попытки для того, чтобы вас зачислили в этот университет. О том, сколько баллов нужно набрать для того, чтобы поступить в выбранный вами факультет, вы можете посмотреть здесь и обязательно запишите, чтобы не забыть. А мы продолжаем и переходим к следующей части. Как только вы набрали достаточное количество баллов, вам необходимо будет заполнить заявку для того, чтобы вас зачислили как официальный студент. О том, как именно нужно заполнить данное видео, у меня... О том, как именно нужно заполнить эту анкету, у меня есть отдельное видео, поэтому обязательно посмотрите, чтобы не допускать какие-нибудь ошибки. А если вкратце, то вам нужно будет написать заявление на имя президента, чтобы вас приняли на факультет, который вы выбрали. После этого также вы даете личную информацию, имя, фамилия, номер телефона и так далее. И также вам нужно будет написать сочинение на тему, почему вы хотите поступить в АУЦА, и также предоставить некоторые документы из школы. В общем, как только вы заполняете эту заявку, отправляете в университет, результаты приходят обычно в течение 1 месяца. И как только вы получаете это письмо официальное с поздравлением, там будет указаны следующие шаги. А именно вам нужно будет выполнить 3-й шаг. Это, конечно же, заполнение контракта. Там вам нужно будет всего лишь написать свое имя, фамилия, гаранта, то есть одного из своих родителей, и также написать, каким образом вы будете платить контракт АУЦА. На сегодняшний день учеба в АУЦА стоит около 7-8 тысяч долларов. Да, конечно, для жителей Центральной Азии и СНГ, для многих семей это, конечно же, дорого, но не переживайте, АУЦА предоставляет ряд возможностей для студентов, там стипендии, скидки и гранты. Например, я лично учусь по стипендии от посольства США в Таджикистане, поэтому у вас есть отличная возможность учиться в этом вузе совершенно бесплатно и еще получать стипендии. Аввал ман YouTube канал дорам ва ба онҷо ман ба фикрам 6 ё 7 видео ба ҳар як топики дохил шудам. Чӣ хел экзамен супурдан мумкин аст, чӣ хел дохил шудан мумкин аст, чӣ хел намудҳои финансовая поддержка дорад ва ҳамаи ҳамин темаро дар бораш видео снимат кардагӣ будем ва ҳамроҳи баъзе студентҳое ки стипендия гирифтанд ва бо онҳо ҳам интервю карда будем барои он ки ба студентҳо кӯмак бошад дар аввал. ва соли 2020 ҳамин идея сар шуд, ки мо мехостам ки ба дигар одамо кӯмак расонам, чунки вақте ман худам дохил шудани будам, дар он ҷо ман ягон одам ёфта натонистам, ки ба ман кӯмак расонда тавонад. Даже студентҳое ки дар ин ҷо мехонданд, пӯлакӣ бошадам ва ман, то есть сам подготовился, сам поступил ва мехостам, ки ба одамо кӯмак пайдо шавад ва барои ҳамин аввал мо видео тайёр карда будем. Баъд соли 2020 вақте ки карантин буд, дар он ҷо мо сар кардем онлайн вебинарҳо организовать кунем. Прямой эфир через Instagram чанд бор карда будем ба ҳамин темаи дохилшавӣ бо студентҳо. Ба ғайр аз ин ба Zoom, дар он вақт нав Zoom пайдо шуда буд. Дар он ҷо мо ҳамроҳи Zoom ҳам ҳар хел встречаҳо организовать мекардем бо студентҳо ва ба ҳамин темаи дохил шудан ва результатҳош нағз буд, ва лекин 2 соат, 3 соат встреча на он қадар ёрӣ расонда метавонад барои студентҳо барои дохил шудан, чунки шумо ваҳо мефаҳмонед ва ба ғайр аз ин шумо онҳо бояд тайёрӣ бинанд. Бисёр саволҳо пайдо мешавад вақте ки ба ё дохил шуда меистанд. Барои ҳамин соли гузашта, соли 2021 дар январ мо якумин бор ҳамроҳи дӯстаи ҷуръам пӯлакӣ сар кардем, барои он ки барои ҳамин тайёр кардани программа ҳам бисёри вақтҳо мебурад аз они одамҳо ва мо на танҳо ба ғайр аз ин мо организовать кардем пробные экзамены, то есть экзамены, которые точно такие же, как в АУЦА, не те, которые приходят, ва те, которые похожи
на те, что приходят в УЦА. То есть экзаменҳое, ки дар инҷо мебиёянд, ҳаминҳо мувофиқашро мо организат мекардем барои онҳо. Ва ин 3 рӯз буд. Иштироки дар ин программа на он қадар қимат буд. То есть было $4. То есть $4 барои иштирок дар ин программа. Ва бисёри пулҳои мо кор кардагӣ мо дар барои видеоҳоро тайёр кардан ба ҳаминҳо бурафт ва также қариби бисёри ними ин пулҳоро мо ба чандтаи участникҳо то есть ба 3 участник как стипендия ҷудо карда будем, ки ба онҳо ёрӣ шавад барои документҳо ҷамъкунӣ ва дигар. ҳамин коре ки ҳозир шумо кардаистед, ин як намуди хизмат ба ҳамватанони худамон аст. Савол ин аст ки дар оянда кадом корҳои бузург карданед, кадом корҳои калон карданед барои ватанамон, барои миллат? Сабабе ки ман вообще яке аз он сабабе ки ман ҳозир дар кинорежиссура, то есть телевидение, кино, визуальное искусство тамом кардам, дар он аст ки дар Тоҷикистон ба фикри ман чие ки ман дида истодам то ҳамин замон, ин сфера на он қадар пешрафтагӣ аст. То есть сфераи кино мо на он қадар киноҳои зиёд дорем дар Тоҷикистон бо забони тоҷикӣ. Конечно, дорем, ва на он қадар, то есть эта сфера недостаточно сильно ещё развита в Таджикистане. Да. Ҳам вообще видеосъёмка, то есть ҳама ин хеле на он қадар нағз мебошад ва яке аз причина дар он аст ки ба Тоҷикистон омада ҳамин сфераро мо ба пеш равем. 8 нафар студент тамом кардем, 7 нафар. Ва дутои мо, ман ва як дигар духтарак аз Тоҷикистон мебошем ва ҳамин план дорем ки ба Тоҷикистон рафта ҳамроҳ проект сар кунем ки ҳамин сфераи медиаро ба пеш мебарад. Шумо нафаре ҳастед ки ҳам соҳаи сиёсатро омӯхтед, ҳам соҳаи киноро. ва ҳамин нафар дар оянда чӣ гуна киноҳо сохтанӣ аст? Зиёдтар ба киноҳои документарӣ аст, барои он ки ба ман историяи ҳар як одамҳо хеле ҳам маъқул мебошад, чунки ҳар як одам историяи уникалне дорад ва саршавии кори худамро ба фикрам, чунки ман ҳозир барои дипломная работа тоже документальный фильм снимать карда будам ва ба ман хеле ҳам маъқул шуд ва ба донишгоҳ, ба муаллимонам хеле ҳам маъқул шуд ва ман мехостам ки ҳамроҳи ҳамон дигар одаме ки аз Тоҷикистон дар инҷо тамом карда истодааст ва ҳам документальный фильм карда буд, мехостем ки дар Тоҷикистон скорее всего ҳамин сфераи документальный фильмро сар карда аввал ва бисёри уникальные истории найти и превратить это в кино. То есть фильмҳое ки ман мехоҳам кунам, на он қадар политически связаны мебошад. Мо ба шумо дар корҳои оянда, дар ҳама нақшаҳои ояндатон барор мехоҳем. Раҳмат ки вақт ҷудо кардед ва бо мо суҳбат кардед. Манам хеле хурсандам ва шумо ба ҳам барори кор